таърих илмест басу аҷоиб шавқовар ва муқаддас. аз ин рӯ қариб ҳама ба таърих таваҷҷӯҳ доранд ва ҳақиқатро аз ӯ ҷустуҷӯ мекунанд. ҳар як хурдтарин чизи рӯи замин, мин ҷумла ҳар як фард низ таърихи худро дорад. ёдгориҳои таърихи одамро ба гирдоби андешаҳои амиқ мекашанд. баъди шиносоӣ бо ин муқаддасоти безавол, ёдгории дасту бозу, тафаккур ва фарҳанги аҷдодон, кас беихтиёр дар замири худ муҳаббати бепоён нисбат ба ватан эҳсос намуда, дар бораи одаму одамгарӣ ба фикр фурӯ меравад. дар рӯи замин муъҷизаҳо ва муқаддасоти зиёде мавҷуд аст, ки бо пурасрорию сеҳрангезии худ таваҷҷӯҳи одамонро ба худ ҷалб намудаанд. дар сарзамини мо чунин ҷойҳои таърихию муқаддас хеле бисёранд. сарзамини сеҳрангезу биҳиштманзараи тоҷикистони мо аз ин лиҳоз хазинаи пурасрори нокушодаеро мемонад. мавзеи 44 чашма яке аз гӯшаҳои зебоманзар ва хушобу ҳавои ҷумҳуриямон буда, аз давраҳои қадим ҳамчун ҷойи муқаддас маъруф мебошад. 44 чашма дар қисми ҷанубии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳудуди ноҳияи носири хусрави вилояти хатлон воқеъ аст. аз маркази ҷумҳурии шаҳри душанбе то ба он ҷо 200 километр, аз маркази вилояти хатлон шаҳри қурғонтепа 120 километр ва аз маркази ноҳияи шаҳри тус 7 километр дуртар ҷойгир мебошад. мавзеи 44 чашма дашти ҳамвору васеъ буда, дар қисми шарқӣ рӯ барои он теппаи начандон калон мавҷуд аст. табиати ин мавзеъ ниҳоят гарм ва хушк аст. ҳарорати ҳаво дар тобистон ҳатто ба 47-48 дараҷа гармӣ мерасад. ин минтақа дар ҳавзаи дарёи кофарниҳон ҷойгир буда, бо номҳои чашма, чашмаҷон ва 44 чашма низ маъруф аст. чашма дорои бойгариҳои бисёр буда, як манзараи хоси табиатро кашф мекунад. дарахту гулу гиёҳҳо, моҳиҳои гуногун, морҳои зиёд, мурғобиҳо ва ғайраҳо бойгарии ҳақиқии ин мавзеъ ба шумор мераванд. моҳию морҳои ин чашмаҳо дар оби шаффофи он баръало намоён мебошанд. хӯрдани ин моҳиҳо қатъиян манъ аст. аз рӯи гуфтаҳои моҳисанҷҳо, яъне ихтиологҳо, ин моҳиҳо аз худ заҳри махсус ихроҷ мекунанд, ки ба саломатии инсон ниҳоят хавфнок мебошад, аммо морҳояш безаҳр буда, ба одамон зарар намерасонанд. аз рӯи мушоҳидаҳои давраи иттиҳоди шӯравӣ, чунин моҳиҳо дар обҳои мавзеи нурота ва сайроби ҷумҳурии ӯзбекистон низ вуҷуд доранд, вале чашмаҳои он ҷойҳо хеле хурд буда, дар як дақиқа 1 ё 2 метри мукааб об мебароранд. оби 44 чашма дорои 16 намуди минералҳо буда, барои организми инсон фоидаовар мебошад. дар даруни чашмаҳо, дар зери обҳои шаффофи он, алафҳои хеле зебо мерӯяд, ки ба ин мавзеъ ороиши аҷибе медиҳад. дар атрофи 44 чашма дарахтони бисёрсолаи сояафкану сарсабз аз қабили бед, чормағз, зардолу, чанор ва ғайраҳо бисёр мебошанд. умуман нигоҳ доштан ба ҳифзи моҳиҳою морҳо ва паррандагону ҷонварони ин мавзеъ барои ҳар як шаҳрванд зарур аст.